бале дӯстон, ин ҳамон инсоне аст ки саркашӣ мекунад, куфр мекунад, зулм мекунад, ситам мекунад, такаббур аст, ҳаққи дигаронро мехӯрад. ин ҳамон инсоне аст ки дар як рӯз 5 маротиба намозҳои худро қазо мекунад. ин ҳамон инсоне аст ки ошиқи моли дунё шудааст. бародар, дӯсти ҷониям, як бор аз гузаштаи худ каме фикр кун. Аз чӣ шудагӣ ҳастӣ? Чӣ гуна будӣ? Чӣ гуна шудӣ? аз ин амалҳое ки зебандаи ту нест дур бош. ҳам падар ҳам модари мо пул шуд, ҳам бародар хоҳари мо пул шуд. меҳри одамҳо зиёдам дур шуд, одами бепул ба чашм бенур шуд. пул агар дорӣ туро ҳурмат аст, пул надорӣ агар туро туҳмат аст. пул чӣ ширин будааст ки доимо аз паяш бехобию ғурбат аст. худоҷон, бандагонатро ақл деҳ, вақти мурдан як кафанро нақд деҳ, то бидонанд дӯсти ҷонӣ пул нест. дӯсти ҷониро ба мо дар асл деҳ.